ҳамаи шумо мерасонам барои хонаи худо рафтан. ҳаҷ умра сентр муҳсинун. ина рақамошон ва канали ютубам доранд, канали инстаграмам доранд. ман силкашонро дар ҳамин видео закрепит мекунам дар комментария. маҳрамат бидроен, бибинен ва билетҳои арзон доранд. харидорӣ кунед. орзуи ҳар як мусулмон хонаи худоро диданай. мо ҳам дуо мекунем ки худованди бузург ба хонаи зебои худаш ҳамамона такрор ба такрор даъват кана. поку парвардигоро дар паноҳи исмати худаш нигоҳбон бошад. ба хонаи зебои худаш ҳамаи мо мусулмонон барему зиёрат кунем. аллоҳу акбар. худо нигаҳбон. ширкати ҳаҷ умра сентр муҳсинун дар хизмати шумо.